дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон бори дигар аз мардум даъват намуданд ки ба масъалаи захираи маҳсулоти озуқаворӣ бисёр ҷиддӣ муносибат кунанд. таъиноту барканориҳо дар тоҷикистон. дар тоҷикистон ва русия дурнамои ҳамкориро дар соҳаи тандурустӣ мавриди баррасӣ қарор доданд. дар вилояти Суғд иштирокчиёни иҷлосии 16-уми шӯрои олии Тоҷикистон аёдат карда шуданд. пазирои рӯзноманигорони ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Панҷакент. Муин Ғафуров ғалабаашро ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшид. имрӯз дар Тоҷикистон ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни паёми шодбошии хеш ба муносибати ҷашни Меҳригон изҳор доштанд ки таҷлили расмии Меҳригон ва дигар ҷашнҳои миллӣ гувоҳи равшани он аст ки миллати кӯҳанбунёди мо рӯ ба омӯзишу эҳёи арзишҳои гузаштаи фарҳангии худ оварда ҳифзу гиромидошти онҳоро вазифаи бошарафи хеш медонад. роҳбари давлат изҳор доштанд ки ҳифзи амнияти озуқавории кишвар яъне истифодаи самараноки обу замин, технологияҳои инноватсионӣ, баландбардоштани ҳосилнокии зироат, васеъ ба роҳ мондани кишти такрорӣ ва бо ҳамин роҳ зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ вазифаи муҳимтарину аввалин дараҷаи мо дар вазъияти кунунӣ мебошад. бинобар ин роҳбарону мутахассисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, хоҷагиҳои деҳқонии ҳар як кишоварз ва ҳар як оиларо зарур аст ки ба масъалаи истифодаи самараноку оқилонаи ҳарваҷаб замин аз ҷумла заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ, гирифтани 3-4 ҳосил ва захираи маҳсулоти озуқаворӣ бисёр муносибати ҷиддӣ намоянд. корро дар ин самт тавре ба роҳ бояд монд ки мардумон дар фасли зимистон ба камбудиву танқисӣ рӯ ба рӯ нашаванд ва муҳтоҷӣ накашанд, изҳор доштанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни паёми шодбошии хеш ба муносибати ҷашни Меҳригон. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои қарори ҳукумат дар ҳайати мушовараи вазорати молия 3 нафари навро таъин карданд. бар асоси қарори ҳукумат аз ҷумла Саидзода Дилшодмурод ба ҳайси узви нави ҳайати мушовараи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардид. дар баробари Саидзода ҳамчунин Азими Заъфар Исмоил ва Завқибек Шодиён аъзои нави ҳайати мушовараи вазорати молия таъин шуданд. Азими Заъфар Исмоил собиқ мақомдори палатаи ҳисоби Тоҷикистон бошад ки баъди барканорӣ аз ин ниҳод ба кор дар мақомоти молия пардохт. Завқибек Шодиён собиқ мақомдори кумитаи андози Тоҷикистон мебошад ки баъдан ба роҳбарии сарраёсати сиёсати андоз ва даромадҳо дар вазорати молияи ҷумҳурӣ таъин шуд. мулоқоти сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода бо вазири тандурустии Федератсияи Россия Михаил Мурашко баргузор гардид. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо вазъ ва дурнамои ҳамкории Тоҷикистон ва Россияро дар соҳаи тандурустӣ мавриди баррасӣ қарор доданд. мусоҳибон аз ҷумла роҷеъ ба таъсис додани корхонаи истеҳсоли доруворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкили курсҳои такмили ихтисоси кормандони соҳаи тиб, инчунин зиёд намудани теъдоди бурсияҳо барои донишҷӯёни тоҷик дар муассисаҳои таҳсилоти олии тиббии Федератсияи Россия изҳори назар карданд. роҳбарияти агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд шахсиятҳои барӯманд, хизматчиёни давлатии собиқадор, иштирокчиёни иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистонро аёдат намуданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. директори агентии хизмати давлатӣ Ҷумахон Давлатов, мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаи кадрҳо Меҳри Олимшо, муовини директори агентии хизмати давлатӣ Дилноза Аҳмадзода, сардори шӯъбаи агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Лоиқ Ӯрунзода, иштирокчиёни иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқ сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Оқил Оқилов ва собиқ вакили вилоятӣ, узви комиссия оид ба таъсиси вилояти Ленинобод, котиби кумитаи иҷроии шӯрои вакилони халқи вилояти Ленинобод Баҳриддин Аҳмадовро аёдат намуданд. ҳайати роҳбарият аз номи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҷлили 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон
тоҷикистонро ба собиқадарони хизмати давлатӣ оқил оқилов ва баҳриддин аҳмадов табрик гуфтанд. зимни суҳбати самимӣ зикр шуд ки иҷлоси тақдирсоз дар таърихи халқи тоҷик роҳу самтҳои инкишофи ояндаи иҷтимоиву иқтисодӣ, сиёсӣ ва маънавии ҷумҳуриро равшан намуд. ҷумҳурии тоҷикистон зери роҳбарии пешвои муаззими миллат ба сулҳу суботи воқеӣ расида, имрӯз дар қатори 10 мамлакати амнтарини дунё ҷойгир шудааст. дар навбати худ собиқадарони хизмати давлатӣ оқил оқилов ва баҳриддин аҳмадов иҷлоси 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистонро неъмати бузург арзёбӣ карда, аз ҷонфидоиҳои сарвари давлат ёдовар шуданд. чунин иқдом аз ҷониби агентии хизмати давлатӣ дар дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ низ амалӣ карда мешавад. дар заминаи сиёсати ҳамҷавории шоиста ва робитаҳои гуногун ҷабҳаи ҷумҳуриҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон бо давати созмони рӯзноманигорони тоҷикистон як гурӯҳ рӯзноманигорони ҷумҳурии ӯзбекистон давоми як ҳафта дар ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта аз ҳама минтақаҳои мамлакати мо боздид намуданд. рӯзноманигорони нашрияҳои бо нуфузи чопӣ ва электронии ҷумҳурии ҳамсоя аз панҷакен низ боздид ба амал оварданд. дар деҳаи рукнобод маркази ҷамоати деҳоти вору меҳмононро муовини раиси шаҳр парвина нақибӣ бо намояндагони созмони рӯзноманигорон дар вилояти суғд ва шаҳри панҷакен санъаткорони шаҳр бо нону намак ва шеъру мусиқӣ пазироӣ намуданд. дар ин рӯз меҳмонон оромгоҳи сардафтари адабиёти классикии тоҷику форс устод абу абдуллоҳи рӯдакиро дар деҳаи панҷрут зиёрат карда аз шаҳраки бостонии саразм низ дида намуданд. ҳангоми боздид ба рӯзноманигорони ӯзбек дар бораи таърихи қановатманди панҷакент, ёдгориҳои беназири таърихӣ, имкониятҳои сайёҳӣ, дастовардҳои он дар даврони истиқлол, рушди иқтисод ва иҷтимоиёти он маълумот дода шуд. дар бостон шаҳри саразм меҳмононро аз номи раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода, муовини аввали раиси шаҳр муҳаммад содир сафарзода ба панҷакент хайрамақдам гуфта ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳрро тақдим намуд. роҳбари ҳайати меҳмонон, раиси созмони рӯзноманигорони ҷумҳурии ӯзбекистон Олимҷон Умаров таъссуроташро аз ин боздид ва пазироии самимонаи мизбонон хеле арзишманд маънидод намуда, аз ҷумла зикр кард ки ба тавассути сиёсати оқилонаи роҳбарияти олии ду кишвари ҳамсоя муносибатҳои гуногун ҷабҳаи мо тақвият меёбад ва ҳайати онҳо аз диду боздидҳояшон аз тоҷикистон аз ҷумла панҷакент ба хонандагону тамошобинони ӯзбекистон нақл мекунанд ва ин ба густариши робитаҳои мутақобилан судманди кишварҳо ва халқҳоямон мусоидат хоҳад кард. муин ғафуров, размикори шинохтаи тоҷик баъди ним соли барканорӣ ба далели ошкор шудани допинг дар баданаш ба майдони муҳорибаҳо баромад ва пирӯз шуд. ҳарифи ӯ Диего Силваи бразилӣ буд ки аз дасти размикори тоҷик тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрд. муҳорибаи ғафуров ва Силва қувваозмоии асосии мусобиқаи LFA 144 буд ва дар шаҳри Су-Фолси амрико дар Дакотаи ҷанубӣ баргузор гардид. ин ду размикор дар вазни сабуки 61,2 кг қувваозмоӣ карданд. ҳамакнун бо шикаст додани размикори бразилиягӣ муин ғафуров имкон пайдо кард ки ба ташкилоти UFC гузарад. муин пас аз камарбанди қаҳрамонӣ гирифтан изҳор намуд ки ғалабаи худро ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебахшад. ёдовар мешавем ки охирин қувваозмоии ғафуров бо Чад Анҷелегри канадагӣ моҳи сентябри соли гузашта дар чаҳорчӯби мусобиқаи Dana White's Contender Series анҷом ёфта бо қарори доварон варзишгари тоҷик ин сабқатро бохт. ёдовар мешавем ки муин ғафуров бо қадди 170 см ва вазни 64 кг дар муҳорибаҳои омехта бо лақаби тоҷик баромад карда ду бор қаҳрамони самбои ҷаҳон, қаҳрамони ҷаҳонии греплинг, қаҳрамони ҷаҳон дар MMA, устоди варзиши дараҷаи байналмилалии самбоӣ размӣ мебошад. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ноҳияҳои водигӣ шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 24-29 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш дар назар аст. шамол аз самти шарқ бо гузариш ба ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония, дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддатнокӣ то 10-15 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 13-18 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 0-5 дараҷа гарм, рӯзона 9-14 дараҷа гарм мешавад.
дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. Шамол аз самти шарқ бо гузариш ба ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 24-29 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 2-7 дараҷа гарм, рӯзона 18-23 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе низ ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. шамол аз самти шарқ бо гузариш ба ғарб бо суръати 2-7 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво шабона 10-12 дараҷа гарм, рӯзона 25-27 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.